аҷибтарин воқеаҳое ки камераҳо сабт карданд. хушомадед ба канали Некатоб. Дар ин барнома лаҳзаҳоеро тамошо хоҳем кард ки агар камера намебуд ҳаргиз боваратон намеомад. Пас охири барнома бо мо ҳамроҳ бошед. пеш аз сар кардан лайк мондан ва обуна шуданро дар канали мо фаромӯш насозед. рафтем. дӯстон, шумо тамошо ва рақобатҳои варзишии ҷолибро ҳамроҳ бо як Xbox ҳам ҷолибтар кунед. регистратсияи осон, пур кардан ва гирифтани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд ва муҳимтар аз ҳама бонус то $100 бо промокоди NECA. маълумотҳои лозима дар комментария ва ба шумо муваффақият хоҳонем. ин гоҳ ба мағоза ҳуҷум кард ва мағозаро вайрон карда ҳамаро тарсонд. ҷинояткор баъд аз вайронкориҳои зиёд аз ҷои ҳодиса ғайб зад. зан ногоҳ дар мошини худ бо хирс рӯбарӯ шуда тарсиду аз ҷои ҳодиса гурехт. аммо барои ин меҳмони нохондааш ҳатто хӯроки болаззате ҳам партофт. дар навори навбатӣ шумо як шаршараеро мебинед ки баръакс меравад, яъне аз поён ба боло ва сабаби чунин корашро дар комментария бинависед. дӯстон, агар бовар накунед ҳамчунин одамон вуҷуд доранд ва ин духтар худро мисли тортанак мекунад, гӯё ки баданаш тамоман устухон надошта бошад. ин мард барои харид омада буд. чун дид ки фурӯшанда хоб аст, хост ки дузӣ кунад, аммо ҳамин ки чашмаш ба камера афтод, ӯ ин корро кард. ба фикри шумо ин ҳодиса то чӣ андоза ҳақиқат дорад ё ин ки надорад? Комментария дар хизмати шумост. ин саге ки дида истодаед, худро аз гармии ҳаво бо чунин роҳ ҳифз мекунад. ин кас дар ҳақиқат ронандаи бо маҳорате будааст, ки ба ин баландӣ чунин мошинро бароварда тавонист. ва ба фикри шумо ин ҳақиқат доранд ки ё ин ки не? метавонед дар комментария нависед. қариб ин мошин ҳам ба садама ҳамроҳ мешуд. ин чизи аҷиб ки мисли абр аст ба камера афтодааст. ба фикри шумо чӣ буда метавонад? хушбахтона ин мард сари вақт тавонист аз афтодани худ пешгирӣ кунад ва ҳамин хел истод то вақте ки ба кӯмакаш омаданд.
ин мард чунин саросема буд ки ҳатто писарашро фаромӯш карда рафт. ин писар дар вақти бозӣ чунон асабӣ шуд ки ба шиша зада онро шикаст. камераи назоратии шабона ин ҳолати ғайримумкинро сабт кардааст. дар ин бора чӣ гуфтанӣ ҳастед? дар навори навбатӣ ин мардро бинед ки чӣ кор мекунад. ба фикри шумо ӯ барои чӣ ин корро кард? фикрҳоятонро дар комментария ба мисли ҳамешагӣ нависед. ба фикри шумо ин барг бошад ё ин ки ягон ҷонвар? ин мард замин меруфт. вақте ки хост белчаро гирад гӯё ки ҷорӯбро гум карда бошад. ба фикри шумо оё ӯ маст буд? ин духтар надонист ки дарро чӣ гуна кушояд ва боис шуд ки дар аз ҷояш канда шуд. ин ҷавонро бинед гӯё ҷодӯ мекарда бошад. ба фикри шумо чӣ бошад ки ин гуна обро ба талотуб оварда нобуд шуд? ба фикри шумо ин чизи аҷиб ки ба осмон баланд шуд чӣ буд? ин буд баъзе воқеаҳои ҳайратангезе ки дар камера сабт шуданд. агар навор ба шумо маъқул шуда бошад, пас лайк мондан ва омӯза шуданро дар канали мо фаромӯш насозед. фикру андешаҳои худро ба мисли ҳамешагӣ ва ҳарвақта дар комментария нависед. то навори оянда дар паноҳи худо бошед. хайр.